салом алейкум дӯстон бинандагон ва мухлисони дуюмии шабакаи Сафархон ТВ. рӯзи ҳар як шумо бахайр ва шодӣ бошад дӯстони азиз. ва дар навори имрӯза галпартоӣ намехона 10 соли шпаклов кардем, эмурсияш кардем, баъдан галаш мепартоем. 10 соли шпаклов кардем, ай болаш 10 соли эмурсия дига задем, баъдан гал мепартоем. галмона бо ранги сиёҳ. Намиҷа сар кардам рост гап, нам то намуҷаша задам, хадам то қаим ҳарфи гаша ози пачти қариб ним кардем. ранги сиёҳ, номери 21 қатияй. Колермо номериш 21 ай, ранги сиёҳ ай. Ва галмо гали номери 25 ай. Нигоҳ кунед свети сиёҳ қатӣ чӣ хел ба зеб омадесай. бародаро дастгира фаромӯш намекунем, лайкҳоро мемонем ва касоне ки меҳмонед дар канал ҳатман обуна шен. худо хоҳад худам то қаймака мезанам далши иншаалло навор мекунам, пешкаши ҳар як шумо мегардонам. ва касоне ки мехоҳам хайремон кардам метавонед дар WhatsApp имо бинависонед, ашоти нарх наво суҳбат мекунем бо бародаро. галои фурӯшӣ ҳам дорем, касоне дар галои фурӯшӣ дар корем метавонед WhatsApp нависонад, иншаалло дастсафкам мекунем. ҳозир нами тарафи хонамондагиай намехел то намидани дарамондагиай ҳисоби худам то қабдан нав камеракам аппарат российский, галомо гилои китайский оригинал шай. Декоративный лак. Бисёриё лак суроғ мекунед, декоративный лак. Декоративный шкатулка. лак хеле зарҳал дора. Инҷа рангора тайёр кардагим. ҳана клемон. Иншаалло задем будкем бо баъдан лакш мезанем. ҳамаша навор мекунам, пешкашимо мегардонам. дастгира фаромӯш накунем, лайкҳоро бимонед. ина бародаро полни гулзанира тамом кардем. худо хоҳад ҳозир мегардем лакш мезанем. ина углора бисёриё мефтам, углора ба чипр мекунем, углора точкача мемонем. хона полни тайёрай, фақат лакш мезанем, тамом дига. дастгира фаромӯш намекунем бародарам, лайк мемонем ва дар канал обуна мешем. видеоро дар имо WhatsApp история мекунем. ва худованд ҳар як шумо нигаҳбон бошад то навораи ояндаи Сафархон ТВ ра.